Накард, колесо наиш дамаш бомагия каста права ин. Акай Зоир мега, ки ремонт мекунад? Қисм ремонт мекунад, та фақат барои ютуба кино съёмка кун. Дуюмша. Assalomu alaykum. Mana, oldik, hammasi to'g'ri ekan. Zoir akang поддержка si bilan. Zoir akaga kattakon rahmat. Mana, hamma права larini olyapti o'zi. Салом алейкум, акаҷон, созен, тинҷен, саломатӣ хуба? Ака, як тракторист дар корай, фронтали, погрузчик ба. Ойликаш рӯзи корӣ, соати корӣ 600 сумай, ака. Патентша месупора, регистрация мекунад, ҷои хоб метиҳад. Ҷош беҳтарина, ҷои кор. Ман худамона кор карда зистам, 3 моҳ шуд. Вовремя ойлика метиҳад, трудовой договор мекунад, ду бор карта ба пул мегузарад, як бор наличный метиҳад, дар як моҳ се бор ойлик метиҳад. Як трактористи фронтал ба дар корай, погрузчик фронтал, срочно одам дар кора. Агар ягонта шогирд дошта бошед, акаҷон, гап занед, номерои ватсап ма дар занг занад, ака. Салом алейкум, сози, хуби, тенҷи, саломатиёт хуба? Э, ягон тракторчӣ неста? Тракторчӣ нами МТЗ 82, ам хеле тракторчӣ дар курай. Бародарҷон, ин голосовой ро ман дар роҳӣ мекунанд, ҳамин шогирдон мегӯянд, хе тракторист фронтали, экскаваторщик. Ман мегирам, ҳамин группамда мепартом. Шогирдое, ки права гирифтагианд, дастгири шогирдагием, ҳамо мегиранд, корда мераванд. Инам хе шуморо мо дастгирӣ мекунем, бо ёд метиҳем, марҳамат. Инам голосовой пешинам уже гирифтагиан ҳамин кора, бародарҷон. Инам хеле меоям, мепартом, марҳамат, бо дастгирӣ мо мешавад, бародар. Як праваи қоқо наметавонем ҳама тарафа. Дигарша болош мебинем, нигаҳ кун, мондаш ин колесо ро монд, колесо наш пачка намогонеста, прокладка, резинка, ягон сангфанг надора, рис нагирад. Ина тамом, диди, бародарҷон, ина баллона зад, тамом. Ягон войма наҷиқам, ман намефаҳмам, ман чӣ кор мекунам, ки мара ёд метавад? А бача, Худованд меҳрубон ай, ҳама ба розигии Аллоҳ мешавад. Бародарҷон, мо такя ба Худо кардем, гирифтем права ра. Худованд ҳаракат кар, мега, ай мо баракат гирифтем. Гуфтан, а бача, хандидан, ки ту да ки экскаватор мета. Лекин ҳамо одамо то ҳозира ҳамо стройка да кор мекунанд, лекин мо буромадем аз стройка, инам хеле экскаватор да гузаштем. Барои ҳамақа, бародар, дилмонда шудан дар кор нест, фақат газа сергаз кард. Ина хеле одамо мегиранд, мегӯянд, била, дар тай таксари мемонанд. Хоб медонӣ барои чи ҳам хеле мешавад? Барои ки ай пайш намешавад. Ба қизиқ часпидан дар кор, ба қизиқ, ҳамин хел ба ҳавас, ки рафти, ҳам воимат наҷиқа. Ин дар дуруни одам шайтон ҳам мегӯяд, ки э, гумушки, э, намеша, э, во, я экскаватора кофша, ой, мегӯянд, тақ мекунад, мегӯяд, ки во, гумушки, бура, гумуша вайрон нашава. Ина цилиндр ҳамон, а бача, як ҷош тиқ гу, сурат мегирӣ, рӯиш мекунӣ, хушон туғриш мекунанд, рӯй мекунанд, мегӯянд, ки чӣ кор кунанд дар кор. Лайк, подписка фаромӯш накард, як комментарий хуба. Погнали! Ана, нигаҳ ки, Шермаҳмада, Шермаҳмада, баллонро алиш ки, нигаҳ, бо чит мефора. Акай Зоирҷон мега, тапит го набирем, радо ягон та мебура, чиқри кандан я 5000-а ҳа мефора. Соҳибам хеле экскаваторша газа сергаз. Дастгирӣ кардем, омадем, права гирифтем, ҳозир майда майда рафтем. Чӣ гуфтанд? Акай Зоир, права ра ба дастгирии худ 100% гирифтем, ака. Ҳама 100%, ака, гирифтем, ака, хона рафтем. На, акаҷон, шоколадом. Хай, видео то охирша тамошо кар, бародарҷон. Ҳазор раҳмат. Як комментарий, як лайк, дар ҳаққи мо дуо кун. Ина нигаҳ кун, бародарҷон, мо мардума намегем 500 рубла лотарея бихар, соҳиби Лексус биша. Мо мегем, ахе, биё болои кабини гарм, дар кабини гарм дар биши, пота ба болои подмон дам бигӣ, ҷон азоб нате, пула биёя, пул худаш биёя. Инам қа Панотон ба худо, ба ҳама барори кор. Правара биги, бача. Ай худ боварӣ ка, ту мешавӣ экскаватор. Ягон одам ку таваллуд намешава экскаваторчи. Боқӣ дар хонаи худо.